Бародаро аз ширкати дорои гӯӣ муроҷиат кардаистам. Бесплодни женской, мужской омадагай беҳад результати хуб нишон медиҳад. 13 намуд гиёҳ тайёр шудагай. Яъне ки бесплодни женской мужской чӣ маънӣ дорад? Яъне ки барои касоне ки фарзанддор нашаванд солҳои сол иншоалло ки беҳад результати хуб нишон медиҳад. ҳар як чиз аз ҷониби Аллоҳ мешавад, ки ҳар як чиз сабаб мешавад. Мақсад занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Курс лечения ё ду банка мешавад. Мақсад яъне ки ду моҳ ҳам женскоиш, ҳам мужскоиш. Марҳамат занзанӣ. Номеро дар рӯи экран. Салом дӯстони азиз. Имрӯз ман як видеоро дидам, як бача нақл мекуна, шояд рост боша, шояд дурӯғ боша, аммо ман фикр мекунам ки 99% рост аст. Бароки ман худам хеле ситуатсияда ғалатнагиам. Хуб, ҳами аэропорти Домодедов, вуну фарқ надорад кадом аэропорти набоша. Дами аэропорто ҳастанд ки тоҷикои худмон қати амё кор мекунанд. Фаҳмидем баро қати ки кор мекунанд. Мепурсата мега документ дори надори ҳамаша мепурсата, боз так мегира мефуршата. Одамои худаш меоя, меқапа, штрафат мекунанд, боз сарат метан мерави. И корора аз куҷо шинавидум. Як видеоро тамошо кардам. Мега ки дар ами аэропорти Домодедов масалан тоҷикои хумон ҳаста ки қати ҳами одамо кор мекуна, масалан аҳволпурсид мекуна, мошинашда свор мекуна, мебини ки ҳами мошина имина манъ кардан, тафтишот кардан, ягон сум кандан, бо бурафти далчи. Ино ҳамашон ранги русо меган ку подозрительни. ҳамиё шояд рост аст, шояд дурӯғ аст, ак аниқша наметавонам гуфта, 99% метавонам гуфта ки шояд рост боша, аммо мақсади ман чи аст ки шумо эҳтиёт кунед бародаро, дар ҳар кас масалан боварӣ накунед. Ай Тоҷикистон мебиёи Россия, аввал пеш ай омаданут аниқ ку. Тура ки встречат мекуна, кадом мошин меоя мебарата, ки тараф мебара ба хоната. Ҳаминора аввал план бикашен, раги о маршрут пастрой намеган ку. Ҳамира аввал шумо туғри када бад бипарен биёен. Ихелине ки ҳавои мерам чига пешидагиш. Бародаро ман мерам чига пешидагиш, ай сари худам гузаштага барои ҳамун шуморо мегум. Барои ҳамун вақте ки ай Тоҷикистон ки мебиёӣ, аввал ту бояд ҷои корта дошта бошӣ, ҷои хов якум очират, ҷои хов дошта бошӣ, ту бояд ҷои хов таъниқ кунӣ. Дуюм ҷои корут. Барои ки вақте ки ҷои хов дошта бошӣ, баъд ҷои корта мековӣ. Агар ҷои хов надошта бошӣ, ҷои кор биёвӣ, шавда куҷо хов мери? Савол меша, ҷои кор боша, ҷои хов пура. Бародар, вақте ки кора мекунӣ, бега меша куҷо мери, намедонӣ. Барои ин якум очират бояд ту ҷои ховта дошта бошӣ. тура ки встречат мекуна, ки мебарата ба ҳамун макона, ҳамаша план кашида, аввал туғри карда пакрин, баъдан биён дар фреви ягон кас намехалтен. Яъне тура ки встречат мекуна, медонӣ ку ё ки шахсоне ки хай рафтен омаден, уже шумо да раҳуя шумо худтон медонен, ум ништаген, медонен гурги гузашт, чӣ меган ку гург шудаген. Шумо да гап нест. Ана шахсоне ки наум мебиёянд, бояд ки шумо бидонен ки куҷо мерен, чӣ кор мекунен, ҳамаша план кашида, баъдан меоен кортона пеш мебарен. Агар ба фикри ман шумо мувофиқ бошен, зер наворда бинависен, барои ки ҳамхели кор мада шидаги ай. Ман як сол омадам, солҳои пеш буд, мумкин 15 сол пеш, 20 сол пеш. Як дури самолёт як тоҷик хатишинос шидам. Вақте дар аэропорт таможня гузаштем, шидам гуфт ки ин мардак мега дар 500 сум бурдесай, 500,000 сум бурдесай. Синима гуфт. Гуфтам хай, агар ки рост боша биёбре. Ҳамин пости гаира гузаштем. Мега ки як коғаз бурда, мега ҷа имзо ку аввал, мегуфтам чӣ ба имзо мекардам? 1000 сум гуфти, ман 1500 период. Не имзо ку. Вай ку километраша 500 сум мегуфтай ки имзо кунед. Вақте ки ту имзоро кади, мегира любой пеш мен мебара, мега ин имзош километраша 500 сум договор кардам, надодестай. Мурда мети, барои ҳамун сумкомона шатақада зада гирвай мошинаш фурид. Имзоро намонде, мошина ман ка дар ан байни ҷангал, шатақад зад сумкомон дар замин партов, бураф обратно. Ана я мошин дигара ман кардем, ҳамуро папути бида, ҳамуро додем сумша, худо раҳматш куна. Ҳавай бурд. Хонободу сарбаланд бошен, бародаро, фикротуна бинависен, навора падилит кунед ки ҳамин навора ҳама буфаҳма, ҳама бидона ки ҳамхели гапу чапа як одамо намедона. Барои ҳамун аз шумо хоҳиш, я та лайк монен, комментария бинависен, фикротуна ва ҳамин навора падилит кунед ё рафиқотуна ки ҳамин чизо шидеста. Бародаро аз ширкати дорои гӯӣ муроҷиат кардесем. Узмах витамин омадагай, ай чанд намуд витамин тайёр шудагай барои одамои қадро дароз кардан. Касоне ки мушкили қад доранд, метавонанд ки қадшон дароз шавад. Курс лечения бошад, ду пачка мешавад, ай 5 то 8 сантиметр медавонад. ира одамое ки ай 16 то 24 сола истеъмол мекунанд. Дорем ки барои одамои кӯдакора метавонед ки дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ай 3 сола то 24 солара ҳаст. Марҳамат, номеро дар рӯи экран. Бой товар ҳамин ду модел аст.
агар кадоме молодёжи мега бопушум, яъне ки одамое ки ами ай 15 то 25 то 30 ами фасона кадоме да дар корай нархҳои оптумқати любой точки Россия равонтон мекунем, яъне шаҳрҳои ами тамом шаҳрҳои Россия дастафка дорем. 2500 ай нархи оптумаш. Размерашон ай 41 то 46 ай. ин ай пеш бибинед ша. Кадоме дидани ай пеш дронуш барш таг ol тагш амшон тагш фарқ надорад.